духтаракои хушрӯ нигоҳ кунед. Ипекои 2026 омадаи нигоҳ кунед чихе хушрӯ чаи тигрӣ ҳозир расветкоша якта ба якта нишонтон метим. Сангчоянам хел шишагӣ дора. Марамат каседа дар кора интихоб кунед. Ҷошда бурда шумода доставка мекунанд. 280 сомон нархи беҳтарин. бовар кунед 350 бояд ами кам набоша. леки 280 ина мана аксия карда будан, аксия давом дора. Фақат интихоб кунед бурда шумода расонанд. Духтаро гул аҷоиботай платьядам, двоитадам, болопустам ҳамашда хушрӯи бад меброя. Мана марамат расветко топови расветкояй. Духтарако нигоҳ кунед. Гули евро стил дар ипек. Янамуд хушрӯчая ира бинен бо сангоша бинен чихе фасонакай. Иам нархи амоя я 280 сомон. Як либосаш 280 сомон. Ина расветкоша бинен чихе расветкои хушрӯвай. Диден духтарако 5 расветкаи фасон доштаи мана марамат кадомеша мегирен интихоб кунен бурда ҷошда бурасонантона. Як либос акция кати духтаро ино бо мумкин ки ояндада бо 350 кам нашаванд. ҳозирашда 280 сомона интихоб кунен бурд мекунен. Агар я итальянка омадай духтарон нигоҳ кунен, ай материалои қиматӣ фарқ намекунед. бо ҳам серсангай аҷоибот. Материалш итальянкаи мулоима ки хушрӯ. Нархш духтаро 210 сомона. Ина як либосаш 210 сомона. Каседа дар кора интихоб кунен ҷошда бурда шумода расонанд. Мана бинен озиятша охирда мекушоянд ба праги гулша тамошо кунед духтарако. Иша фасон, иша фасон. Мақсад ки ҳамаш хушрӯи топови фасон. Нархш 210 сомон. Ина кушодагиша бинен духтаракои азиз. Ина биненда чихе хушрӯи гулш. Аҷоибот меброя. Киртадаку воймай бад меброя. Материалш паплини итальянка ку оригиналош ҳич намешава. Анам хелиошай сангошку ба дараҷаш дар даруни санг тарай духтаро. Марҳамат интихоб кунед. ира бинен охи духтарако чӣ гул омадагиай аҷоибот. Духтаро итальянкои оригиналай. Ина марамат каседа дар корай 190 сомона як либосаш. ҳозирашда ин нархай серсангай. Марамат атлас виайку тагиш пахтаги итальянкаи оригинал меша. Анам хели итальянкаи расветкорай дестена чихе хушрӯвай. топови расветкои фасонай марамат ози кушодагишам нишон метиҳанд. ба ҳазур тамошо кунен. охи гула бинен духтаро қолаба бинен чихе зебидагиайша. марамат духтаро бурд мекунен. дуруст пас ҳамин чизора мековене ки гули хушрӯра намеёвен. ҳамин чизе биромад якум бор чизи хушрӯ меброя. марамат интихоб кунен доставкатон кунанд.